зимни ҷаласаи парлумон гуфтааст ки муҳоҷирони меҳнатӣ ё ягон ширкати доруворӣ боша, умуман ягон авиакасса боша, патенти мо аннулирова чӣ? Суроки патент буд шуданда. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк бигзоред. Бародарое ки айни ҳол маро тамошо кардастен, мо дар каналмон реклама қабул мекунем. Ягон ширкати граница боша ё ягон ширкати доруворӣ боша, умуман ягон авиакасса боша, ҳар чизе ки ба мардум фоидаш мераса, марҳамат дар ҳамин номери WhatsApp бинависонед. танҳо барои реклама харидан метавонед ки муроҷиат кунед ва суҳбат мекунем, шартнома мебандему кормона пеш мебарем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: муҳоҷирон метавонанд бо пардохт кардани 240 сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ташхиси тиббӣ гузаранд. тибқи созишномаи наве ки ба тозагӣ ба тасвиб расид, минбаъд муҳоҷирони меҳнатии тоҷик метавонанд қабл аз сафар ба Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ташхиси тиббӣ гузаранд. муовини аввали вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон зимни ҷаласаи парлумон гуфтааст ки муҳоҷирони меҳнатӣ акнун бо пардохт намудани 240 сомонӣ аз муоинаи тиббӣ барои гирифтани патент дар ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд бигзаранд. ёдрас мешавем ки дар Федератсияи Русия гузаштан аз ташхиси тиббӣ яке аз талабҳои асосӣ барои гирифтани иҷозатномаи кор, яъне ки патент мебошад. дигар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки аз иҷа пас пеш аз сафар ба Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз дихтир бигзаранд ва ҳамин справкаи дихтир дар Россия барои гирифтани патент ба кор меояд. ва боз гуфта мешавад ки як плюси дигарам дорад, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин справкаро гирифтанаш арзонтар мебошад. чхеле ки медонем дар Россия ҳамин справкаи тиббиро гирифтан 7-8 ҳазор рубла дар бар мегирад, яъне тақрибан 1000 сомон мебошад. ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон мерем, дар балницаҳо муроҷиат мекунем, хушбахтона чиза бо 240 сомон дастрас мекунем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародарое ки мехоҳем дар Москва пеши стоматологи тоҷик бурен ва дандонҳои худтона табобат бикунен ё ки сафед бикунен, марҳамат рақамош мебурояд, дар WhatsApp ё дар Telegram занг бизанед. бародари тоҷик, стоматологи беҳтарин хизмати шуморо буд мекунад. як нафар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. патенти мо аннулирова шид. суроки патент буд шуданда. равем мешавад. патенти шумо аннулирова шидагӣ боша, яъне ки шумо ҳозир бепатент қарор доштагиен дар Федератсияи Русия, ҳозир барои хубтар мебошад. ва бо айсари нав барои даромадани патент кардан фаромӯш накунед ки дигар то муддати 1 сол патент гирифта наметавонед. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Сорбон. чӣ хел кунем ки равем? куҷо рафтана дар назар дорем? савол нависем, пурратар бинависем бародари азиз. як нафари дигар нависонда: салому алайкум ака. ҳамин саволумда ҷавоб диҳем. падарам гражданинай, хона дорем, бирам патент мекунам, гап занем. бале, патент мекунӣ. вақте ки худат гражданствои Россияро гирифтӣ, баъд тай патент кунӣ озод мешавӣ. доштани гражданствои падаратро озод намекунад. як нафари дигар нависондае ки колхоз. ба фикрам ки худат мактаба буд кардагӣ, шахсан инами туваринодамои бемаданията дар назар дорам, душанбера надида ростаки аэропорт Россия рафтагӣ. ба ҳамин хотир як каси дигара колхоз нагӯ. ва фикр мекунам ки ҳар кас аз гапзанӣ ва муносибаташ маълумае ки дар куҷо калон шудагӣ, чӣ тарбия дорад. ба ҳамин хотир ман ба ҳамин хели аблаҳҳо чӣ гуфтанем, вақте ихтона сарф накунед, мақсад комментария нанависонед, чунки ҳамин комментарияҳои шуморо хондан мисол мода ягон қаҳри ғазабӣ оварда намешавад. ба ҳамин хотир вақтона сарф накунед. Сарвино Сабурова нависонда: ассалому алайкум додарҷон. патенти ман 12 апрел тамом мешавад. ман бояд патент супорам. бояд граница мегзарам ё не? илтимос ҷавоб диҳед. агар ки трудовой договор надошта бошем, бале, граница мегзарем. як ҳафта пешакӣ граница бигзарем. агар трудовой договор дошта бошем, бегзаштани граница метавонем продлитиш кунем. дарди дил нависонда: салому алайкум. ака чӣ хел фаҳмем, дар реестр ҳастем ё не? пешакӣ раҳмат. ҳоли мо рӯйхатша биёвем, агар ба тавсия метем, ҳамин чиза ташкил мекунем, проверка карданша мегем барои шумо. наврӯз Рӯзиев нависонда: салому алайкум. ман аз Россия омадам. баъд аз чанд вақт рафта метавонам. агар ба мигратсиони картаи работа биромадагӣ бошӣ, бо метавонӣ мисол ягон ҳафта пас ё яки як моҳ пас
сафар кунем бираем. Асоев нависондаи. Дар як сезон ду бачаро аяк хона мебаранд. Чанд бор савол додум, ҷавоб надодем. Мисол як таша 1 апрел мебаранд, дигариш спроидагиай маркази миллӣ яъне ки спроидагиай дар назар дорем шумо ва дар назар дорем ки як бора ду бачаи синни соли ба хизмата як оила мебаранд ё ин ки не намебаранд хушбахтона. Лоиқ Азизов нависондаем. баъди трудавои анӯрӣ роҳат кунам. Чанд рӯз срок дорам. Ака як эфир сарте. Барои эфир оли як фикр мекунем ва вақте ки анӯрӣ роҳат мешавад патенти шумо трудавои договори шумо аз Россия берун буроен ба фоидаи хитона, чунки дальши истодан и нелегали истодани шумо дар Россия мешавад. Наҷмиддинзода нависондаем. Салому алейкум, акаи Сорбон. Ман дар рӯйхат баромадагӣ будам. Метавонам патент кунам. Агар дар рӯйхат бошен ҳозир не. Агар ки снят шида бошад номтон бале. Як нафари дигар нависондаи салом ака. ҳозир таваллудои чанд ба хизмат мебарам. Пешакӣ раҳмат ака. Дар бораи хизмати ҳарбӣ мо видео кардем. баъзе нафара ба фикрам тамошо накардӣ. Як рӯза да боз як видеои дигар мекунем, мефаҳмед. Интизор бошем, будурен ҳамаша дар онҷо тамошо кунем. Каралева нависондаем. мувофиқи тақвим саршави Рамазон 19 рӯзи ид 21 нависагиай ку 21 нависагиай 22 нависагиай ки ҳамин хеле муайян шидагиай, яъне ки аллакай эълон кардагиай сан рӯзи ида. ҳеҷ чиза мо аз пеши худмон гап назадем. бародарони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.